салом алейкум дӯстдорони ММА, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо либосҳо ва пойафзулҳо аз Туркия ва Кавказ бо нархи дастрасро пешниҳод менамоем, ки ба сифаташ кафолат дода мешаванд. либосҳои мо дар таншинам ва бисёр бо дизайнҳои замонавӣ, ҳам стили варзишӣ ва ҳам классика пешниҳод карда мешаванд. ҳамарӯза дар телеграм-канали Шермардон Шоп борҳои нав ба навро мегузорем, ки силкааш дар комментария ҳаст. дастсавка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. инчунин барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран дода нависед. варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимовро бо падар ва командааш ташкилотчиёни турнир дар Арабистони Саудӣ пешвоз гирифтанд. 22 июн Муҳаммад Наимов 11-2 бар зидди Мелсик Багдасарян 8-2 дар турнири UFC Fight Night дар шаҳри Эр-Рияд муҳориба хоҳад кард. Наимов ба Арабистони Саудӣ бо ҳамроҳии падараш омад. то оғози муҳориба ӯ маросими вазнкашӣ ва ғайраҳоро хоҳад гузашт. мақсади асосии варзишгар ин аввалин қаҳрамони тоҷик дар UFC шудан аст, ки мо танҳо муваффақиятро таманно менамоем. Наимов солҳои охир ба ММА гузашт. ӯ пеш дар мусобиқаҳои теквандо ва кикбоксинг баромад мекард. чандин маротиба қаҳрамони мусобиқаҳо дар вазнҳои гуногун шудааст. акнун ӯро як муҳорибаи ҷиддӣ интизор аст, ки рӯзи 22 июн дар кадри асосӣ баромад хоҳад кард. барои дастгирии варзишгари тоҷик Муҳаммад ба пеш менависем. блогери машҳури тоҷик Абдурозиқ бо ситораи машҳури Ӯзбекистон Эралӣ муҳориба хоҳад кард. онҳо дар кадри асосии турнири Social Knockout 3-6 июл дар Дубай баромад хоҳанд кард. қоидаҳои асосии муҳориба ҳоло аниқ нест, аммо шояд бо қоидаҳои бокс сурат гирад. бояд гуфт ки пеш овозаи муҳорибаи Абдурозиқ бо блогери машҳури доғистонӣ Хасбулла низ баромада буд, ки он ташкил нашуд. шумо чӣ фикр доред дӯстони азиз? дар ин муҳориба ки даст боло хоҳад шуд? қаҳрамони лигаи Хардок Фазлиддин Мадраҳимов ба Тоҷикистон депорт карда шуд. дар ин бора раҳбари команда хабар дод. мутаассифона Фазлиддин депорт шуд, гуфт ӯ. бо баъзе хабарҳо варзишгарро барои хатоӣ дар ҳуҷҷатҳояш дастгир карданд. ӯ дар чандин толорҳои варзишӣ тамрин мекард. худи варзишгар мегӯяд ӯро афсода нест ва ба наздикӣ дар як ташкилоти нав баромад хоҳад кард, ки номашро баъдтар мегӯяд. Фазлиддини 23 сола охирон муҳорибаи худро дар моҳи декабри соли 2023 дар турнири Хардок бар зидди Димитрий Килимов гузаронид, ки дар натиҷа даст боло шуд. ӯ ду маротиба қаҳрамони ин лига шуда, унвони варзишгари солро гирифта, бо маблағ қадрдонӣ карда шуда буд. дӯстони азизи видеои имрӯзаи мо то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед. хайр азизон.